Салам алейкум, канал UGP Ҷавлон Шон Тиҷи. Айни ҳол дар паркем. На Аҳмад Тиҷи оли бачама Аҳмад мелки шон ҳасти мелки. Ира калонша канал Аҳмад наметемо. Бегири. Салом алейкум ба тамоми подписчикои канали UGP Ҷавлон. Айни ҳол дар чойхонаи Самарқандем. Намҷа шонем сиёзи бояд бия ужинча кунем. Яда тематикора пеш бурдестем барои ҳами чанд нафар ма дар навистагӣ будам бародарам чихиамро ёвем. Ҳай омадам ҷа ягон тематикаи хуб шуд. Рақамош ҳаме партонтона баъд қатиш чахчах кунем. Хоб ма имрӯз якчанд мавзӯъ дорум. Дастаи мунтахаб то синни 16 сола оид ба футбол табрикшон карданиям дуюм бор дар таърихи футболи тоҷик дастаи мунтахаб то синни 16 сола чемпионати ҷаҳон баромадесанд 2018 сол. Леки якум бор дар таърихи футболи тоҷик ба ёд биёрем соли 2006 путёвка ай Сингапур ба Южни Корея ба фикрам агар хато накунем 2007 сол бачаҳои рафиқои ман рафтагиянд Фатлоев, Даврон Тухтасунов, Самат Шоҳузуров, Фарод Восиев, Ромиз Баҳриддинов ва ҳамаи группировкае ки ай школаи мо гузаштагиянд устодмон Иззат Мирзоев буд. 2007 сол якум бор дар таърихи футболи тоҷик ҳами бачаҳам ҳамон вақта 16 сола буданд, сборни Ю-16 буданд. Чемпионат ҷаҳон баромаданд. Дар группашон Тунис буд, Белгия буд ва Америка буд. Америкара 4-3 бириданд. Белгияда агар хато накунем 1-0 бой доданд ва Тунис кади ба фикрам 1-1 карда буданд. боли результатошонам мебинем. Неки ӯ вақт дар Белгия составша хонда будем. Эден Азар бозӣ мекард, Лукако, Фелайни, Тибо Куртуа, ҳамиё против Фатлоё бозӣ кардагиянд. Ака шумо представед кунед 11 сол пас ина бо ҷавонои мо 11 сол пас бо ҳаракат карданд ба чемпионати ҷаҳон баромаданд. Барои ҳами ма ӯро табрик карданем Акай Зайниддина барои он ки соли 2002 дар Ансоли клуб дуюм тренермон буданд. Ма дар Ансоли клуб бозӣ мекардам. Главный тренермон Зоир Бобоев буд. Хуб, дастаи мунтахаба боз мегум табрик карданем ба ӯ пешравӣ ва мондагӣ ҷавоноам ҳаракат кунен, бо футбол машғул шавен. Анамихе гуфти гапо дастаи мунтахаба дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ, мусобиқаҳои осиёӣ пешравӣ кунем. Бегириш. Бачаи Шаҳбозай Аҳмад. Короче, спор рафтестай, анами молния, да? Башня, диден? Ам башня страшный бадай. Ай квестам меган страшный тарай. Мегем ами да бушинем. 4 кас розӣ шидестай. Як кас Аҳмад мега ки намешинам. Анде амиҷа чи шарманда, чи тайл турсик мамкунем мега намешинам, неки боз я бало мекунем, мешинем. Чо мекунем? Нишон метем? Озя боло фромадан а селфи катем. Вағаз кунира. Короче, тамошо кунен озе шоу меша реально. Осониш давҷо маълум меша. Айни ҳол дар ресторан Самарқанд шидагем, бовар кунед яке чашмам боло ғалтид. Тортанака реально. Амо и видеора бачаҳо тамошо кунед. Касе Самарқанд омаданяй аввал тозагиша нигоҳ кунед, тоза боша будроен адуши ина болода пашай бурус кадагия ба фикрам. Короче, хай мехӯрему баъд охир да бачаҳо савед метием иҷа биен ё ки набиен. Короче, ништага. Дактори сари Шаҳбоз тортанака. Ватани мо рӯзе буд ки дуруми хонаҳои мо торик буд. Реально админ чози файрод кунӣ ко агар штраф мекунанд шаб. Хуб, бародаро як мавзӯи дигай. Рости гап, инами навака як хабари дига омад. Як додара каналша фреб кадан. Фреб кадан. Ман шумода як хоҳиш дорам. Инами ютуба ай 0 ма сар кадагим худам пурсида ёд гирифта хестагим. Худо ба шукр. Ака ёзи илбоя хелонаган оли ти гиҷо хести. Акози айни ҳол кам-кам ҳаракат кадестем, аму 30,000 задем. Худо ба шукр пеш рафтесем, неки хелаша ёд гирифтем, ай худ кардем, медонем. Кадом нафаре ки каналша иваз карданияй, канал хариданияй, каналша фурӯхтанияй
по-братски ёрдамтон мекунам, муроҷиат кунен. Канала фарз кардем на ранги ту харидорӣ, ям каналша фурӯхтанияй. Баинда як одам ранги назоратчӣ меган, ранги адвокат меган, шоҳид меган. Як шоҳидам неу ранги советчик чиста ранги адвокатам биге мешава. Ман шуморо ёрдам мекунам ки ам хеле фреб нахӯрем. барое ки имрӯз дар ютуб меояд мошеннико бисёр пайдо шудагиян, я намуд фребтон мекунанд, шумо худтон хид намекунед. Кадоме мақсад нашуд монетизатсия намедона, нашуд пин-код намедона, нашуд жалобо намедона, я намуд паролтона бачо иваз мекунанд, шумо худтон баъд гуфти гапо 10,000, 8,000, 9,000 подписчика ҷамъ кардагин месӯзам моқа меҳнатҳои кардагитон. Ина марҳамат, кадом нафаре ки каналша иваз карданияй, фурӯхтанияй ё а ягон кас хариданияй, дамитай комментарияй ма бинавис, бугӯ акай ҷавлон мара ёрдам ки да вайберон бинавис, рақамом ҳамаш да описания аст. Вайбер да броин кадом нафаре ки мақсад дилаш дур рафтестай, ман ҳамун нафара поддержка мекунам, мақсад вақти хидмат камтарам боша сарф мекунам, ҳам канала мебинам, ай назар мегзаронам, анализ мекунам. Агар стоит боша совет метиҳем тона ки ҳам канала бихарем. Агар стоит набоша ма пешакӣ мегӯм тона ки бачаҳо и канал намеша, шуморо реально фреб карданиян, шумо жертва шудагин ва мақсад ки канали шуморо мехоҳанд фребкатӣ бигиранд. Барои ҳамин имрӯз ма мехоҳам шумода бигӯм ки фреб нахӯрен. Инашиста по-братски ма шуморо дастгирӣ мекунам. Кадом нафаред ки блогери, репери, каналта пеш бурданӣ, ҳамун каналтона як анализ карда меброем, мебинем. Ина як додари дига астай, пароли логинша рӯӣ кард манда, дуромадам логину паролиш кати, монетизатсияша кушодам. Лекин ман метонистам ки ҳамун додара бигӯм ки додарҷон паноҳ ба худо номерома удалит кунам ва канале ки монетизатсия уже сум кор мекуна, у канала бигирам у бигӯм паноҳ ба худо. Яки бо обратно ма гирифтам, ҷобаҷош кардам, порядка кардамша, обратно рӯиш кардам ки додар ма монетизатсия ҳуй шуд, биги дальше худат сум кор кун. Ҳам додар агарам видеоро тамошо кардаиста боша, дар тай комментария братишка бинавис, бигӯ о реально ҳамин кор ҳам хебуд. Не ки агар ягон сағираи дигаш мебуд, натуре мегирифт канала, канали тайёр, монетизатсияш гиронае. Мегӯ ве брадам ки ман мегирам ин канала дальше пеш мебарам. Барои ҳамин бародаро имрӯз ма шумода гуфтанем ки ҳеҷ вақт фреб нахӯрен, бовариам накунен, барои он ки мошеннико бисёри бад шудагиянд. Барои ҳамин инами тай комментария да бинависен, вайберам да броен, бисёр бачаҳо да имо навистесиянд, ки ман постоянно да вайберам бачаҳо. Барои чи имо намедиром? Барои он ки сообщени бародаро бахшиш бисёри бадай, ҳар як аз дама вақт намеёвам ки мисол ҷавоб теҳем. Вайбер постоянно гиронае. Барои ҳамин хоҳиш мекунам да вайбер нависен, боқӣ сарбаланд бошем. Короче, тайёр шудем, як кас, ду кас, Шаҳбоз се кас, ҳей на Аҳмад як кас мон, ҳей на он тараф грех. Короче, уфки даи башняма намешинам. И короче, кадоме шитагӣ боша, ман рости гап ягон бор шитагӣ нестам. Ози ашушениша мебинем. Короче, боло мебара, неожиданно амо 30 метри поён мефурорав, дабайн тормоз мекуна. Хай ози тамошо мекунем. Аҳмад, биёе. Шиштагӣ ягон бор. Страши нест. Короче, бова шиштагӣ худ. Бовар кунем мо шиштагӣ нестем. Леки ози ҳис мекунем и чи реально ошушения. Ман намедонам. А? Я бора реальная. Шаҳбоз миёи? Короче, ма равнайся мегирем бё одам камай. Опа! Одам камай, хубош дав кадам намесим мухи. Ибать! Равнайся мегирем сам. Наме ода, и наме парохе. Мепара ака, эҳтиёт кун. Телефона 2000 Мамеди 6 сум 2000 намуни. Реска саат. Ака, ай боло реска мефроя. Ака?
Короче, Ахмад. Ака. Ака. Ами ай боло. Ай ҷа намеша селфи. Не напара телефон ай даст брава. Короче, братва, телефон меган ай даст мепара. Хоб бародаро як мавзӯи дигаи охир да ами додар гаряй никш муроҷиат ка чиста баъди ҳаму ролике ки дар канал парт гуфта будем мақсад гуфта будем ки кадоме канал дошта боша дастгириш мекунем. Ви додар шашумда худаш батл дора қати саперникш намедонам кияй лери катяё я видеоша тамошо кардам ба фикрам хос судягӣ да ма бошоне ки ай сабабе ки ма судягӣ дига намекунам да у территория барои он ки хай намеша вақт нест ма вақт надорам барои судягӣ барое ки тематикаи хидмат бисёртар ай ҳаме додар муроҷиат кард мо дастгириш мекунем на мақсад ки канал дора рэп исполнителай ма дар таи описания ссилкаи каналша мемонам дроен тамошо кунен подписатсия кунен чиста пацани душанбеи хидмонай пешравӣ мекуна ва дальши каналша хитон мебинем бо хай бародарои азиз на кадякай ҷавлон чӣ кардем алоқа кардем канала конкретно дастгирӣ кардесай раҳмат ака хай бародарои азиз будроин канали ма гари официал ай ютубда ссилкаша ма описания дам ҳамуҷа будроин подписатсия кунен бо навигариҳо ай пешаи шашумда батл дорум кади лерик соати 3 ай дар шенгенацвале метавонед биёед ай пеш бо тамошо кунед екёли бо нагӯян ки бо ягон фикри нодуруст накуне ки и братишка шогирди май ё чиста мада бромад ё против лерик та ё лерикам братишка хай ҷа ягон хеб лишни тематика нест просто пацан занг зад ака дастгирӣ видеота дидем ина марҳамат мақсад ки пеши худат меем ура дастгирӣ ки гап нест дастгирӣ братишка меай мо я видеоай ҳам ссилкара дар описания монданай усташ ай подписчико вобаста ки будроян каналот подписатсия кунанд хай ма боварӣ дорум ки медроян ягон новинка барои ҳама худат братишка ягон ҳаракат кӯ инамада чанг аз реклама меган мисол реклама мехаранд ма пешакӣ мегумшон ки реклама нахаре медроян ягон тематика нестай мақсад каналот холӣ боша подписатсия намекунанд барои ҳамина видеода худат сухан кардӣ гуфтӣ мекунам барои пешравӣ кӣ што подписчико дроян пешравиояй пешай бародарои азиз ина баъди инами батл ду монстр да визов доданим болба мебинем чӣ мешавад алчи неки майна мегумад ки ягон монстр да визов нате агар ҳами батла задӣ на братишка мардак баринам ҷама шоҳидай бо хурдем ҳами батла задӣ ма дальши қатъи ҳамкорӣ мекунам дальши бо ягон пешравӣ мешавад ништагай ина бародаро шумо худтон шоҳиден ҳами братишка агар батла задак қатъиш ягон тематико бо дальши пешравӣ мекунем боше короче подписчикои канали акай ҷавлон ҳама каса бошен будроин канали мада гари официала як бор дига мегум подписатсия кунем бародаро бо пешравиҳои пешай бошен